Ассалому алайкум барои тамоми бародаро ва акаҳо. Имрӯз хостам видео кунам барои имена шумо. Чӣ хеле ки мебинед дар Лондон, агар мабодо ягон кори фавқулода шава, ягон коре шава ки мардум успед накунад ки раҳо баста бошанд, анам хел вертолёт меояд. Чӣ хеле ки мебинед шумо бародарҷон, я вертолёт, амбуланс вертолёт ай. Edmonton team for London's air ambulance. Air ambulance десен. Ба ҳамин хотир ҳар бародарҷоне ки пешах видео карда будам ва гуфтам ки агар мабодо шумо ягон касал мешавед ё ягон гап хабар мешавад ё баъзе корҳои тасодуфӣ мешавад ки мардум наметонанд ё ки ҳамун мошинҳо, яъне ки мошинҳои ёрии таъҷилӣ гузашта наметонанд, мана ҳамин хел вертолётҳо омада аз ҷойҳое ки инсонгузар набошад ё ки мошингузар набошад, ҳамин хел ёрдам мекунанд. Чӣ хеле ки мебинед тамоми мардум ва ҳамун лёчикош аз ӯ параст иҷозат пурсидам ва хостам ки барои шумо як видео кунам ва ба навор нишон битам. Ва бародар апое ки агар шумо дар ҳамин Лондон бошед ё ки вообщем дар Англия бошед, ҳамин хел айр, яъне ки ҳамин хел вертолётҳое ки ба мисли ёрии таъҷилӣ ҳастанд, метавонед ки шумо сурат бигиред, видео бикунед, дар равон кунед ва кӯшиш мекунед ки шуморо атметид кунам. Ва оё шумо дар давлатҳое ки зиндагӣ мекунед, аз ҳар кадом давлате ки тамошо мекунед, ҳамин гуна вертолётҳо ё ки ҳамин гуна чӣ мегӯянд амбулансҳое ки мардума ёрдам мекунанд аз тарафи давлат, оё шумо дидаен ё ки аз пеш биден ё ки дар ҳамин гуна шароитҳое биден ки ҳамин гуна вертолётҳо ё ки ҳамин гуна амбулансҳо омада шуморо кӯшиш ва ё ки ёрдам карданд. Ҳозир пас мегардонам ва гирду атрофаша нишон метам, як бор шумо бибинед ва хулосаи худтонро бинависед, чунки якумин бор аст ман аз пешӣ омадам. Анам чӣ хеле ки мебинед ҳамин вертолёте ки амбуланс аст дидам ва хостам барои шумо як бор нишон битам. Нишон метам. Чӣ хеле ки мебинед вертолёт хела и парош калони бадай. Чӣ хеле ки мебинед аз наздикӣ хела калон метова. Шояд вақти парвозшам бошад барои шумо нишон метам, бибинед ки ҳатто каскаву чизҳои лозимае ки барои инҳо дар корай ҳатто уже тайёр мондагӣ ҳастанд барои на всяк случай ё ки ягон гап хабар шидан корҳои фавқулода. Ва ҳозир як бор бикунам тараққиб мекунем ва гирду атрофаша барои шумо нишон метем. Бародарое ки бошен, ина ба мисли шаб, яъне ки чароғҳое дора ки ҳангоми шаб парвоз кардан ё ҷойҳое ки торикӣ бошад байни кӯҳҳо ё ки байни чизо, инам хел ба мисли мошинаи хаси делникош. Ва хостам барои шумо як бор нишон тиҳам. Ва ҳар бародар ако шояд шумо кор кардагӣ бошен, шояд шумо лёчик бошен, хай бо маълумоти пурратар метен. Ин ҳамин гуна дар Лондон аст бародарҷоно. Имрӯз рости гап дидем хостем ва барои шумо як видео кунем тарзи даршона кушодан ва ҷое ки нафас мекашӣ, нафас мебарорӣ. Мана майдак ва ин ҷамъ ки бошад дари кушодаш барои дар кушодан ҷойҳо. Чӣ хеле ки мебинед аз чӣ бошади? Аз тунка аст, ба мисли турбаҳо аст. Чӣ хеле ки мебинед ба мисли турбаҳо аст. Ва ин гуна даре ки аз ақиб кушода мешавад аз байн аст. Чӣ хеле ки мебинед аз байн кушода мешавад. Ва шумо агар маълумот ягон маълумоти пурратар дошта бошед, боз маълумоти бисёр хуб мешавад. Ана ҷои дуд бароис ман ростига буха хуб намефаҳмам, чунки ҳамин гуна амбуланс вертолёт якум бор дидаистам дар Лондон ва ҳамин хотир хостам шумода нишон диҳам. Ва бародари авкое ки шумо бо вертолёта хубтар мефаҳмед ё ки лёчикӣ дар хонагиен, бо шумо шояд маълумоти пурратар дошта бошем. Do not run. Даст нарасонен. Abort, bolt. Ин ҳам хел бародар ва апаҳо. Куҷоша бо нишон тиҳам? Аз қафо бо ман ба мисли багаж бошад шояд. Аз қафо бо ин гуна чизо дорад. Ва иҷа ҷои овозбуроиш ина бинед чӣ хела калон аст. Ва як чиз ногуфта намонад ки агар ҳар бародар акое ки шумо дар Лондон бошен, ҳамин гуна вертолётҳо бисёр вақт ҳангоме ки мисол дар кӯчаҳои Лондон ё ки дар кӯчаҳое ки дар шаҳрҳошон бошад калонтар бошанд, ҳамин гуна вертолётҳо омада полисишам аст, ба мисли полисо омада ҳамин хел вертолётҳо хати чӣ хеле ки мебинед як бор нишон метам. Ана ҳамин овозбаророеро ки мебинед, ина овоз мебароранд, ино хела баланд садо метаҳанд. Баъзан вақт ҳангоме ки мо футбол бозӣ мекунем дар ҳамин поле ки дар назди хона аст, ина аз ин тарафшам нишон битиҳам, дар назди мисол хона аст, бисёр вақт ҳангоме ки нами мотоциклороно бисёр вақт овози хела баланд мекунанд ё ки бисёр мардум жалоб мекунанд, аз ҳамин сабаб полисо ҳам ҳамин гуна доранд. Полисо ҳам ҳамин гуна доранд ки ба ҳамун рация чизо гап мезананд ва барои чӣ гӯям ҳамун
қоидаҳои роҳ бехатариро кардан барои оно гап мезанад ва чӣ хеле ки мебинем хеле овози баланд дорад, хеле овози баланд дорад, лекин ҳозир агар ман будо парвоз кунам, агар худо хоҳад иншоалло бо барои шумо нишон метавам. Магар ки дамҷа бишинам ждат кунам, барои шумо нишон тима мира. Аз дуртарак нишон метавам ки бо хушрӯ бутова. Хеле хирсанд ҳастам ба хотире ки ин гуна вертолётҳо чӣ хеле ки ҳангоми кӯдак будем мехостем бибинем, аммо мутаассифона набуд дар ҳолате ки мо кӯдак будем, хирсол будем набуд. Ва айни ҳол чӣ хеле ки мебинем дар назди хона ва дар ҳамин ҷо аст, лекин афсӯс ки нишастан мумкин нест ё ин ки дарунша нишон додан мумкин нест, вагарна барои шумо нишон медодам. Худованд ҳаматона нигоҳбон, нависен, чӣ мегӯянд, мақсадҳои худтонро нависен ва чизе ки барои ҳамин гуна вертолётҳое ки шумо мебинед ё ки дар шаҳрҳои шумо ҳастад маълумот битем, бисёр хуб мешавад. Ҳаматон дазор раҳмати калон. Ассалому алайкум аз Лондон. Агар аз поёнша мебинем, як бор поёнша хеле нишон метем. Поёнша чӣ хеле ки мебинед, поёншам махсус фонару махсус чизое дорад ки ҳатто ба фикрам дар даруни обам мешавад. Ба фикрам намедонам, рости гап ина бинед, дар инҷа у махсус шохаҳо дорад, намедонам шохаҳош барои чӣ бошад, аз сабабе ки ман лётчик нестам. Парошам хеле калон аст. Бародара пок, агар шумо шутар бифаҳмед лётчика, парош хеле калон аст аз наздикӣ. Ина дарунаш кнопкаҳоша намедонам, ҳатто кнопкаҳош аз си офтобия мебинӣ, намебинӣ. Ҳамхе гуна кнопкаҳо дора. Ана каскаҳош ҳамаш мондагӣ. Лекин рости гап бисёри ҷоҳоша намефаҳмам. Ин ҳамин ду шохе ки бароядааст, ҳамин ду шох чӣ бошад ва барои чӣ бошад. Ана мебинед чӣ хеле ки паридаистанд. Паридани сар шид вертолёта. Ama Paridra Marani Ama tamuşa olmadı gel. Чхелден бародаро ва акаҳо, як аз паркҳои дар Лондон буд ва наздикии метро Илфорда буд. Ньюбери паркда буд. Дар наздикии метро Ньюбери парк буд. Хай кадоми касал шида буд, чизе шида буд ки омадан духтуро ва дар наздикии ҳаминҷа бо мошин ёрии таҷлӣ омадан дар вертолёт шишта ва баъдан паридан рафтан ва хостам ҳам чиза нишон бутам. Тамоми мардум омада тамошо кардан рафтан ва ҷада ҳозир бо пикник мешава. Дар ҷа бо пикник мекунанд. Пикник кадом будона намедонам, ҷамъомад меша ба фикр мешинан, ягом чӣ мекунан мехӯран. Баба браде, good see you. Иҷа ай тамоми дунё омад. Ай ҳама ҷо омадан тамошо кардан. Ина як бор дигар. Лондон.